ассалому алайкум мухлисои канали Саудотеҷа ва касавардори азиз хелен созен хубен саломатиётон хубай вақтотон хушай гӯш кине ки дар имрӯза видео ма чира гап мезанам беҳад я видеои зурайда бардори азиз мошини газел рӯй кардагиян гурзавои тангин астай ҳамаш майлия Lexus рӯй кардагиян бардори азиз Lexus-и зурайне ки Lexus RX 350 меганаш замин астай дар ноҳияи Варзоб я акадай шаҳри Душанбе хонаи заминию квартира дар кореи Тӯчансма дар кореи дар видео гап мезанам хонаи заминӣ сар мешавад шаҳри Душанбе шаҳри Бухтар ноҳияи Данғара ва як хонаи дигар астай қариби Москвада квартира аз он астай дар шаҳри Хуҷанд шаҳри Душанбе шаҳри Бухтар қизиқи видеоам яке хонаи заминии 48000 сомон ва як комната квартира 125000 сомонай бардори қарибон шумо метавонед ки хонаи заминии 342000 рублда бихаренеш ва як комната квартира 892000 рублай ва дигар чизои арзон рӯй кардаган видео имрӯзаро ба қизиқ то хуша тамошо кунем боварӣ дорам ки нархи наво шумода маъқул мешава мисли ҳар вақте адон алайкира бишқен касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен мери макус суста дӯстони азиз пешаи навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам грузоперевоз ки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд ай пеши бозори Садовод Люблино ҳами территория дар бардро бор ҷамъ мешавад бора тарафи Душанбе Бохтар Ёвон Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд территорияи Москва доставка бепулай хичон мераванд бора айдистон мегиранд нархш бо маслиҳати ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад шумо бардро фақат занг бизанед ҳамаша шумода мефаҳмонад компания яке Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш дӯстони азиз номери телефонаш аст занг зада маълумоти бештара бигирен дӯстони азиз касе кор дай барори кор касе хурдесай иштиёетон аки бачаяч ки дор навора сар мекуна бо диққат мара гӯш кунен хонаи фиши қарор дорад дар шаҳри Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ маҳаллаи Чинтепа наздикии Пос ду сотиқ заминаи се дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ ремонтошон миёна абдай ҳоҷатхона ҳамом ошхона доштай ови качай дора бардурои азиз свечам ҳастай ҳуҷҷаттош ҳалномаи суд сертификат дора кадоме ки бигира ба номи ҳамӯ ана шартномаи хариду фурӯш мекне мега нархш бардурои азизам арзон гуфтесай ва точкаш ҳам зурай нархиш 270000 сомонӣ мега касе харидор бошоин бардурои азиз зангш бизанем бигӯен ки номерораи канали Саудотеҷӣ гирифтам шумода арзон мекуна ва бардурои азиз соҳиби хона гуфтагия ки алишам мешава ба квартира дар шаҳри Душанбе ина бардурои азиз агар квартираи алишӣ дошта бошен метавонен ки зангш бизанен номерои ватсап ҳам дора бардурои азиз ҳамин номерош ана пули урусиқати 1,928,000 рубл мешидай 270000 сом бардурои азиз ҳам мефурӯшаш ҳам алиш мекуна ба квартира чӣ хеле гуфтам дар шаҳри Душанбе хонаи фасони хушрӯ будайне ки бардурои азиз ялона давом метем илтимос мекунам видеоро то охиша тамошо кунед чизои арзон бисёрай дар ҳами видео бардурои азиз замини фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Варзоб тарафи Чорбоғ кӯчаи Оқул гуфтагиай 6 сотиқ заминаи 4 дар хона ҳамом кухни фундаментош рехтагия чӣ хеле ки дастурат дар видео десен ов свеч мега ҳастай ҳуҷҷаттош 100% будай нархш бардурои азизам 120000 сомонӣ мега касе харидор бошен бо арзон мешава ина бардурои азиз номерои мегафон шам астай номерои ана поёнгиш номерои расияша ватсап дора касе да замин дар кора аз ноҳияи Варзоб тарафи Чорбоғ кӯчаи Оқул чӣ хеле гуфтам занг бизанен 120000 сомон бихарен пули урусиқати 857000 рубл мешидай дӯстони азиз мегзарем ба сеюм эълони имрӯза ҳамун лайка фаромӯш накарда бошӣ бо бардурои аз ҳами эълона як минут бо диққат гӯш кунед хонаи фиши қарор дорад дар Москва Калужская област Спас-Деменский район улица Строительный ай Москва бардурои азиз 290 километр дур будай 10 сотиқ заминаи се дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ хонаҳоро бардурои азиз нами нав ремонт кардагӣ мега фақат кухниша ремонт мекунӣ ов свет
ови гарми хинак, отоплени, гази природнӣ дора. хонара вақти фурӯхтан холодильник, стиральни машина ва бисёри чизоша бардурои азиз мемондай. бания ҳоҷатхона ҳам дар дирин дора, ҳам дар берин. бана дарахтои мевадиҳанда доштай бардурои азиз, дарахтош сев, слива, нок, ҳам хеле дарахтои хушрӯ дора, меваҳои хушрӯ метия. ана ду сарай доштай бардурои азиз, срочно соҳибхона да сум дар корай барои ҳамун фурӯхтесай бардурои азиз илтимос кардагие ки харидорои аниқ занг бизанен. нархш бардурои азизам 170 000 сомонӣ мега. ана Калужская област, Спас-Деменский район бардурои азиз, чӣ хеле гуфтам, ай Москва 290 километр дурай. нархша мега ки 170 000 сомон бугу арзон мекна. пули урусиқати 1 210 000 рубл мешидай. срочне бардурои азиз соҳибхона да зарурай, срочни пулш дар корай. касе да бардурои азиз айнами точкаҳо мисол хона дар корай, зангш бизанен бихарен. бачаи ачкидори чақчақӣ ба овозҳои камтар гирифтагӣ навора давом мета. дӯстони азиз, газели фурӯшӣ номаш Соболай. соли баромадаш 2004, сӯзишвориш бензин, мотор 406 карбюратор, коробкаш механик, документош 100% без штраф мега. тоқа бардурои азиз як дар дора, якм силиндрашда ток нест. ана мега так заводид мешавава мембра. адрес бардуро город Люберци да қарор доштай. адрес город Люберци, СНТ Заречной 111. хай фаҳмида не ки ҷоша гуфтесам. ина бо дар бар экран нависагиам. нархша гуфта ки 90 000 рубл бугу. ина бардурои азиз, касе харидор боше, номерои телефонаш имо, WhatsApp, Telegram дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. як дар дора бардурои азиз, ана якм силиндрашда ток нест мега, а так заводид мешава мембра. ина миқадар занг бизанем бихаренша созиш кунем. дӯстони азиз, гуфта ки 90 000 рублш бугу, ана тоҷикиша нагуфтам, ба тоҷикӣ 12 600 сомон мешава. бардурои азиз, лайкора фаромӯш накунед. касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунед ки инами хеле хонаҳои арзон ай даст метенда. охи бо диққат гӯш кунед. хонаи фиши қарор дора дар ноҳияи Данғара, дар Булёни Поён. 8 сотиқ заминаи ду дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ, як аловхонарам дора. соҳибхона гуфтагие ки свет дора, ови нӯшокиша пака мехарем, не ки ов барои либосшӯӣ барои гов мол ҳастай мега. ҳамсояҳо зиндагӣ доранд, хона сертификат доштай, фундаментҳои забораш рехтагӣ бидай. нархиш бардурои азизам 48 000 сомонӣ мега. ина бардурои азизам, бо мегӯянд ки савдотиҷети хонаи арзона мемонӣ. ина бардурои азиз, занг бизанен, ҳозир бихаренаш. 48 000 сомон мега, бо маслиҳат мекунем. пули урусиқати 342 000 рубл мешидай. номерои поёнгиш имо, WhatsApp дора. бардурои азиз, хеле ки дар аввали видео гуфтам, якада хонаи заминию квартира дар кора. ина марҳамат ами эълона бо диққат гӯш кунен. якада шаҳри Душанбе хонаи заминию квартира дар корай. як комната квартира боша мега, ремонт дошта боша. агар ду комната боша, без ремонтам боша мешава. сумаш бардурои азиз, тапа тайёрай то 220 000 сомона мехара. ай шаҳри Душанбе. чӣ хеле гуфтам бардурои азиз, ана ай шаҳри Душанбе хонаи заминӣ, як комната квартира мега, ремонтдор боша ё ду комната без ремонт боша, то 220 000 сомона мехара. пулш тайёре бардурои азиз, касе дошта бошен, ҳами якада занг бизанен. гачанд видеоро аҳамият додам, бисёри бардор мегӯянд ки қирған хонаи заминӣ мон. бардурои азиз, бо диққат гӯш кунед. хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне пештара номаш Қурғонтепа, совхози Файзалӣ Саидов, шӯъбаи якм, кӯчаи Рӯдакӣ. ай центри Бохтар 4 километр дурай. 7 сотиқ заминаи 3 дар хона кардагӣ, ремонтош ҳомиёна будай. бардурои азиз, ов свет качай дора. ҳуҷҷатош 100%, ҳоҷатхона бания навеси 10 метра доштай. як камаз тахтаҳои хуб, 60 дона шифрои бобогӣ, 7000 дона кирпичи пухтаи пешина дора.
садиқ мактаб ана масҷид наздик будай. соҳиби хона мегӯяд ки хонаро вақти фурӯхтан ба чизи чорааш фурӯхта мешавад. нархш бардурои азизам 155,000 сомонӣ мега. касе харидор бошен арзон мешава. пули урусиқати 1,107,000 рубл мешидай. марҳамат касе дар хона дар кораи шаҳри бохтар савхози файзалӣ занг зада маслиҳат кунед. номарои поёнгиш ватсапам дора. бардурои азиз мегзарем ба 8 эълони имрӯза. анами эълона бо диққат гӯш кунед. мошини фурӯшии гурӯзавои танген люкс соли баромадаш 2006 сӯзишвориш гази холӣ будай. бардурои азиз мотораш як коробкаш механик, ҳуҷҷатош 100%. мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега. ҳолаташ бардурои азиз беҳтаринай. адрес райони файзобода қарор дора. нархиш 25,000 сомонӣ. ина бардурои азиз гурӯзавои танген люкс будай. мегирӣ ҳай мекунӣ. 25,000 сомон мега арзон мешава. пули урусиқати 178,000 рубл мешидай. дӯстони азиз мегзарем ба 9 эълони имрӯза як мошинчаи фасони хушура гап мезанем. бовар ки мошин зурай бардурои азиз. ягон арӯз дошта боши агар қар кардагӣ боша ба ин мошин пешаш барад талхаш мекафа. мошини фурӯшии Lexus RX 350 соли баромадаш 2009 сӯзишвориш бензин, мотораш 3.5 литраи, коробкаш автомат. 1 сола ҳуҷҷат, 1 сола танировка дора. состоянии пачка. ягон камбудӣ надора бардурои азиз. мегирӣ фақат ҳайш мекунӣ. адрес бардуро шаҳри бохтар яъне ки қирғанда қарор дошта. нархиш 160,000 сомонӣ мега. арзон мешава. алиш мешава ба мошин ва алиш мешава ба квартира дар шаҳри душанбе. бардурои азиз 160,000 сомон мега арзон мешава. ба мошинам алиш мекуна, ба квартираам алиш мекуна дар шаҳри душанбе. номарои телефонаш аст, занг зада маслиҳат кунед. бачаё чавхия кофе талх абзаки ба фикрам хобуд бурдесая. дӯстони азиз, квартира десен қарор дора дар шаҳри душанбе, ноҳияи фирдавсӣ. як хонага квартира дар 7 этаж қарор дора. дом 91, квартира без ремонт. соҳиби квартира маълумот додия ки хона пад абой тайёра мега, шпаклёвкаш кардагӣ, монтажш кардагӣ. ана гипрозем пишти заправкаи фароз да ҳуҷҷатош 100% мега. дом 8 этажа. квартира дар 7 этаж қарор дора бардурои азиз. 40 квадратай. нархиш 210,000 сомон. касе харидор бошен арзон мешава. пули урусиқати 1,500,000 рубл мешидай. видеои пешнида гуфтабдем ки қирған квартира бон бардурои азиз бо диққат гӯш кунед. аз киҷое ки мисол замин хона квартиратон дар кора комментар да бинависед, ман арзонтар меом реклама мекунам. бардурои азиз квартира десен қарор дора дар шаҳри бохтар яъне ки пештар раномаш Қурғонтепа. як хонага квартира дар 1 этаж қарор дора 28 квадратни метрай. шабчароғ кӯчаи дуси халқҳо. домои пешниҳои бардурои азиз домои сеошионай. квартира нав ремонт кардагӣ. соҳиби квартира маълумот додия ки хона дар шабчароғ ҷойгир аст мега. лави раҳда сентр да нав евро ремонт кардагӣ мега. ҳамаи шароитош қатъия бардурои азиз. ана харидоро занг бизанем мега пеши супермаркети сиёвуш да. бардурои азиз нархиш 168,000 сомонӣ мега. домои 3 этажаи дар 1 этаж қарор дора. ина бардурои азиз бо суратча мебинед. инами домодай дар 1 этаж, не ки дарунаш нав ремонт кардагиай. бисёре якҳо мегӯянд ки ай хуҷанд нам квартира монака мегӯянд. гап нест бардурои азиз. ина квартира десен қарор дора дар шаҳри хуҷанд дар 8 микрорайонаш. як хонага квартира дар 6 этаж қарор дора. дом 93, квартира без ремонт, коробкач хелек десен. соҳиби квартира маълумот додия ки срочно як комнатаи фурӯшӣ дар 8 микрорайони шаҳри хуҷанд мега. 42 квадрат дар 6 этаж қарор дора. дом бардурои азиз қариб буд чидагиай. метавонед ки ана квартирара бихарен 2-3 моҳ пас ремонтча сар кунен. қарибиш да бардурои азиз ҳамаи чи наздикай. мактаб, садиқ,
наздик магазино хулоса ҳама чӣ наздик будай, точкаи зур будай. Нархиш 125,000 сомон. Касе харидор бошен арзон мекна. пули русиқати 892,000 рубл мешидай. марҳамат бародарои азиз, харидорои аниқ занг бизанед. дӯстони азизе, ба навори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза аст ки ҷое ки мошинҳои майда, мошинҳои гурӯзавой, хонаҳои фурӯшӣ, заминҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ рӯй кардан ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам. фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. хай шери нар, апашко, модаро, хоҳаро, бародарои ғарибам, агар маъқул шуда боша як дона лайки бепала биҷиқем барои дастгирӣ кардани мо ва касе дар канали мо меҳмони бародарои азиз форатон ки ҳами канал замин, хона, квартираҳои арзон бихарен, канал да бародарои азиз қавақтона намегира, канал да подписатсия кунен. раҳмат мегум барои дастгиритон, раҳмат барои лайкотон, раҳмат ки дар комментария фикрҳои беҳтаринтона менависен бародарои азиз ва дар ҳами видео ҳам як 3-4 комментария фасон бинависен ки савду тиҷӣ ба пеш ё бинависен ки бачаи ачкидор ба пеш ё аз киҷо хона замин квартиратон дар кораи бародарои азиз аз кадом шаҳр ноҳиё дар комментария бинависен. ман арзонтар ёфта барои шуморо реклама мекунам. ва дӯстони азиз, дигар гапам надорум то видеоҳои анда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар киҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. агар то охири видеоро тамошо карда бошен дар комментария рақами 5 звездара бинависен. дӯстони азиз, хай видеои ма тамом шид. боз як видеои як бародара мемонам. ана и бародар дар YouTube канал дора, телефон теҷе бизанем бародарои азиз, канали ҳами бародар меброя, медроем видеоҳошо тамошо мекунен, нархи навои телефона мефаҳмем. салом алейкум бародаро, апа хоҳарам, ками бародари телефони бақват гирифтаги бародаро, бародарои ғариб, агар шумо бихарен дар сафка ашотимо лабоҷо бародаро бепула YouTube да бародаро телефон чизо YouTube да бародаро канал дорум. Телефон тиҷе да YouTube бизанем бародаро, канал дорум, подписатсия кунен, лайкора бизанем бародаро. ай пеш бием бародаро, алиши болушум ай пеш гам мезанем. Кадоме ки бародаро мехарен лабоҷо доставка бесплатна, лабои 28 шаҳр на вилоят хатм ашотимо бародаро, доставка бепула бародаро. 4-5 нам карта дорим бародаро, лайкора бизанем, видеои нав мекунем шумо дамя. номеремо 907 89 18 18 бародаро 300 сом мехари, 400 сом мехари, лабои хе телефона бародаро дорим. лайкора бизанем, видеои нав мекунем бародаро шумо дамя. бародаро ки кадои мақсад TikTok дорен, YouTube надорен, YouTube да телефон тиҷе биза, YouTube да бародаро канал дорум. Да YouTube телефон тиҷе, YouTube да телефон тиҷе точка бизанем бародаро, точка бизанен, YouTube дам канал дорум. Телефони арзон семози кредит метем бе фоиз метем бародаро, лайк шапак не. Тоҷик боши лайк бизара, телефон бишкана пешакаст мо телефон хариби бардар. дар пана ихда боши.